алейкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Хеле мебинед имрӯз берун чото шамол, офтоб нест. Саги ки бошад инҷа дахи ошейника чи буд. Ҳалама хел имрӯз меҳмон омаданаш дар кора ва хеле мебинед ман ба ҳазур ҳастам. Бай кадан дар кор. Хай авқот андохтам асос як бор инҷа ҷамъ мекунам. Як борам пилисоз кардам, мебурам тез ҳама ҷоя успед кунам, тоза мекунам полмолоя ва вай мекунам. Курпача пурпачаи партофта дастархона партофта тайёр карда мемона. Ана мехел тез ҳама чизо тайёр кунам монум вай то кем хел ба ҳазур гӯем саросема нашда не ки бо ҳоли ҳамин меҳмоно биёян агар бо манам хел даводав саросема ҳеч чизе сёмка карда наметунам, видео карда наметунам, ҳама чим хел чапароста мешад. Нам хел аввал пилисоз кардам, хел пилисоз тоза ҳана хай як борам хай ягон мағзинона ягон чи резондаги набошам кӯдако гуфта ина балкон проварда монум. Мана дӯстони азиз, ман алка бринҷша андохтам, ози обаш хушк шавад. Вай ростга вай деги калона хонаи очам шумо бурда будем барои вай кардан, шӯрбо кардан. Ин дег майдача ҳастай, вай 8 литрай, ин 6 литрай. Бинед дӯстони азиз, беҳад душвор мешавад. Ман камак андохтам вай. Ами 1 литр бар ин бринҷ андохтам, 1 кило бар ин гӯем ки вай хушрӯ шавад. Хай хонада бо хӯрок ҳастай, мантои дирӯзанги камеш ҳастай. Ами ош барои меҳмоно шавад, мегӯм басал штаби хушрӯ шавад гуфта. Ози обаш хушк шавад, дам мепартем шаб. Ози шавҳарама интизор харид карда мебиём гуфтан. Ва дастархонаи мепартем. Ҳама ҷо пилисоз карда биромадам уже ман. Газ асос газ намурад. Чанд боре ки ман ҳамин ош мекунам, фақат мегӯм ки худами газ намурад. Дӯстони азиз, ман ҷода оша дам партофтам. Ози вай мешад ва инҷода бодрингое гирифтам, якта кушодам. Ростига мегӯ ки шакар андохтагиеша, намакаш кам шудаги аста, ха оқай ками бадам не, камтар кам шудаги намакаш, так хушрӯ нағз истодаги ҳастанд. Ози шавҳарама интизор бинед чӣ хел офтобак биромадай. Аҷоибот. Ҳама чи тайёр, ҳама чиза партофтам. Вай ози биён баъд як бора оша мекашем. Тамом бад дӯстони азиз. Салмон хайрат ки хоба иқа инҷиқи кард бисёри бад вай кадамша. Иқа пешада шиштум ҷумонам шад, не хайрат хобаш бурдак нағз. Ва дӯстони азиз, боз як чизи дига дар бораи ҳамин блогерон гӯям. Вай видеом нарисондам ки камбуди вай ман ҳамин аст ки памяти телефон пур мешавад ва бо як камбуди дига ин ҳаст. Масалан ба фикри ман бисёртар ин он шахсоне ки пухту паз мекунад, яъне фудблогерро дахл дорад. Ҳама вақт телефони ман ягон чи олуда дар ошхона бошам агар ёки мебинӣ ки ягон болошта ягон чи чакида, ягон чи рехта, ёки часпака, ёки руғаниҳа, ёки анами хеле ҳаста. Ҳама вақт тез телефонама антисептикати тоза мекунам, салфеткакати тоза мекунам. Ягон рӯз нест ки масалан тоза накунам ами салфетка ва телефони мана, ёки ягон рӯз нест ки телефони ман ёки тар мешавад, чӣ хеле гуфтам, ёки руғанӣ мешавад. Ҳам хеле барои ки болои вақти пухту паз карданда ин тараф мемонӣ, вай тараф мемонӣ, ихе мекунӣ, вай мекунӣ. Ягон вақт мешавад ки дастот тар ёки дастот ягон чи олуда, телефона мерасӣ, экрани телефона мерасӣ. Умуман гӯем ҳамин аҳвол ҳастай. Нависен кани бо ани ки ҳамин хел барои ки бисёр аз блогерон дар таги ҳамон видео низ нависанд ки апани нилфар ани моям ҳамин аҳвол памяти телефон нестай. Анами хел дӯстони азиз, ҳамин хел офтоб бирояд нағз мезанд. Ложка гирид охирш тай назар карда. Ошам рез кунам? Не, охи бо ош ҳаст декда. Дӯстони азиз, ман инҷода шидам меҳмонои ҳамаша гусел кардем, ҷамъ кардам ҳама ҷоя ва инҷода шидам ростика ба намин ноутбук барои блогери гӯем ай ҳама расходи калоне ки мо карда будем. Ин ноутбук будак. Ина мо ай Россия харидем, нархаш 40,000 руси мебошад. Ва рости гап харидам
умуман истифода набурдам. Истифода бурдам хела кам. Ман да ноутбук вообще маъқул нашудак. бари ҳаваи ҳозир фикр кардам ки фурӯшамша, мехоҳам фурӯшамша ва агар ки нархи нағзда фурӯшамша, мехоҳам болошда бо пул монда якта телефони нағз харам, қиматоша гӯем. Ва ҳозир намефурӯшамша ин ноутбука, бо якта ноутбуки шикастаги дига дорум. ҳавая низ фурӯшда мондагӣ ҳастам. агар ки ҳавая фурӯшам, ба ҷош рафта якта жёсткий диск мегирам. жёсткий дискҳои қимато гӯем нағз, памяташ бисёра мегирам ки то ки даруни инда чӣ суратҳое ки ҳаст, ҳамаи ҳавая сурат, видео, дига чизо, ҳама чизошо дар ҳаваи партом ва ин ноутбука баъд вай кунем. полностью холӣ кунем ҳама чизашо гӯем, барои он ки вай чизе ки дар телефони ман буд дар ҳамин ноутбук мепартофтам, ҳама чизашо дар ҳамин ноутбук пур мекардам. барои ҳамин вай бинен пурай инҷа чизош пурай, барои ҳамин хотир вай мекунам. холиш кардан дар кору памяташ беҳад бисёрае. мана чӣ хеле ки мебинам ҳама видеоҳои монтаж, музика, ҳама чизо ҳаст дар нашта. барои ҳамин холӣ кардан дар кор ман ҳама ина чӣ хеле ки мебинин якта папка карда, порядок карда, ҳамаша тоғри карда мондагӣ ҳастам. осон мешад вақте ки жёсткий диск да партофтанда. ана мехел дӯстони ин ҳамаи суратҳое ки дар Россия будем, суратҳое ки Россияда гирифтагӣ ҳастем, ҳамаш истодагӣ ҳастанд. чӣ хеле ки мебинем ҳамаш ҳастанд. аҷоиб буд. намедонам мехоҳам шавад агар ягон рӯз ҳамаша слайд шоу карда дар канал партом ё ки лозим нест. хубтараш ки истиқи ҳамин ноутбукда мехоҳам ки дар вай партом шуд. чизе ки беҳад бисёр сурат ҳасте, сурат беҳад бисёр ҳасте. барои ҳамин каён вақте ки шавад баъд вай мекунам мепартом шуда. асоси ман ҳам хеб шиштам фикр кардам ҳозир ина даруни шкафта монда будум. хела буд ки ман вообще даргирондагӣ набудамша. лекин агар ки гирем ҳам хел ютубда бояд ки компютеркати кор кунӣ. ман компютеркати кор намекунам. ман планшетки дорам, планшеткати кор мекунам. хела удобни ҳасте чем компютера. ҳамин компютер хегум камтар суст кор мекунад. ман да маъқул нашуд, дилим намекашад ки ҳамин ноутбука кушому да ҳамин кор кунам. вай ноутбуки пештарае ки шикастагӣ ҳаста, вай ноутбука ман хела нағз медидам. вай барои манам хела удобни буд. ҳама вақт ман вай кати кор мекардам. не ки вай шикастак, ай болои стол ғалти заминда шикаст. ва баъд ба ҷош ина харидем. аниқтараш аввал планшет харидем. баъд ман гуфтам ки ман бояд ки ноутбук гирам. ман мехоҳам ноутбукати монтаж кунам, кор кунам, барои он ки осонтар ҳастаю дигар. лекин намедонам барои чӣ ин ноутбукам хел манда маъқул нашуд. дилам намекашад ин дашта кор кунам. барои ҳамин гуфтам чем ҳам хел истода наша, хубтараш ки фурӯшумша, ба ҷош ягон телефони нағзтар гирам. ин телефон чӣ хеле ки гуфтам манда маъқула, ягон камбудӣ надорад. ин телефони мана ҳамаш 100% ҳаста. ҳамин ки памяташ мана зиқ мекунам. памяташ калонай, памяташ 64 гигабайт ҳаст, не ки всё равно бо пур мешад. барои ҳамин ин дафъа ҳамин памяти ай ҳама калон мехоҳам гирифтан. агар ки шавад яки ягон вақт мешуда ки телефони нав гирифтан. ана мехел дӯстони азиз, хурди сиёвуш соски вайти Нилуфарҷон хеб вай соска шита ҷона. ҳай дӯстони азиз, ман ҳозир ин соата дидам. соати инҷа 6. ман ҳайрон шудам ки чӣ хел соат вали 6. баъд вай телефон соат уже 9 шудеста. имрӯз аёдум биромада ки свето мурда будан, соаташо тоғри кунам. вая бина Нил охай соскаша тена охи вай гиря дорад. анам хел дӯстони азиз, жалюзиҳои гузаронуман ва ғарвуғури хонае бина. оромӣ нест хони мода. жалюзиҳои гузаронум ба тамом дӯстони азиз. имрӯз шута берун хунук ҳаво.
намихел берун ҳаво хунук торик. Дӯстони азиз, биён акнун ҳамин кати влога ба охир расонем. Хайр дӯстони азиз, дар паноҳи худо бошен. Хайр дӯстони азиз, дар паноҳи худо бошен. ҳамеша худатонро эҳтиёт кунед. хунук ях инҷо. Хайр дӯстони азиз, вай